Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародарои аҳли ислом, бародаро, мехостум рости як чанд рӯз пеш як раҳматнома айноми худам роӣ кунам, айноми падари духтар. Ростига ман ғарибам, ранги шумо ҳар рӯз аз саҳар то бегаҳ дар кор вақт нашид. Имрӯз ба ёрии Аллоҳ иншоаллоҳ вақт ҷудо кардам ки ҳамин раҳмати хума дар ҳаматон бирасонам. Бародаро, аввал раҳмат мегӯям ки мисол бу мара бовар кардем, ҳамин кӯмаки худтонро расондем. иншоаллоҳ дар имрӯз шумо як бародар аз дастша гирифтен, иншоаллоҳ пага бо пайдо мешавад шахсе ки дасти шуморо бигирад. ҳамин боварии шумо ба ман ишқи мара ба худованд зиёдтару зиёдтар кард. ҳазор раҳмат бародаро, ки ман ба шумо сабаб шудем ки ман ба худованд наздиктар шудам. иншоаллоҳ кӯшиш мекунам дар оянда ки ҳамин боваритонро сазовор бошам. иншоаллоҳ баъд бародарое ки ҳамин обращени маро тамошо кардану бетарафӣ кардан, яъне сами хучонро нагузоштан, ҳамин бародароро мерасонам ки бародар, имрӯз ин мусибат ба сари бародар омад, фикр кун ки пага ба сари ту меояд. барои 50 рубл ягон ҷои мо кам намешавад бародар, мо на бой мешавем, на камбағал. фикр кун имрӯз як пирашки нахӯрдӣ буд, дар роҳи Аллоҳ додиш, ё ба Аллоҳ мо бизнес кардем бигем. имрӯз мо ба Аллоҳ бизнес кардем. имрӯз мо додем, хайр кардем, мисол 1000 рубл, 50 рубл, 500 рубл. фардо рӯзи қиёмат иншоаллоҳ худованд дар номаи мо менависад. фардо рӯзи қиёмат иншоаллоҳ подош ҳам мо мегирем аз ҷониби Аллоҳ. моро бенасиб намекунад Аллоҳ. иншоаллоҳ аз худованд умед дорем. барои ҳамин бародарое ки накардем, бовар накардем, хайр маҷбурӣ неста, ё не ки ҳамун ка просто мерасонам шумода ки барои 50 рубл ягон таймон на бой мешавем, на камбағал. имрӯз як суми ночизам буд, ба маблағи 83 000 рубл ҷамъ кардам, роӣ кардем. дар лабони ҳамун падару модари ҳамун як ханда мо овардем. гарчанде суми ночизам буд, не ки ҳамин суми ночиз сабаб шуд ки дар лабони як оила мо ханда овард. иншоаллоҳ имрӯз мо кӯшиш кардем дар лабони як падару модар ханда оварданда. фарду рӯзи қиёмат иншоаллоҳ худованд дар лабои мо ханда меорад. иншоаллоҳ мо номаи аъмолро ба дасти рост мегирем. ин беҳтарин хурсандӣ мешавад, беҳтарин ханда мешавад. барои ҳамин бародаро, бетарафӣ накунем, сами худтонро бигзорем. 50 рубл, 100 рубл иншоаллоҳ мо ба ҳам, агар мо якҷо шавем, 50 рубл, 100 рубл ҷамъ кунем, ҳамин хел якдигарро ёрдам кунем, ҳам миллат пеш меравад, ҳам давлат пеш меравад. барои ҳамин бародаро, баъд бародарое ки одноклассники маро мепурсанд, вконтакти маро мепурсанд, одноклассники ман бародаро фонд таҷика. дар одноклассник номи ман фонд таҷика. контакт дидам ҳамия фонд таҷика. кадое мехоҳад добавит кунем, савол боша, мисол гап мезанем, чизеро ман нафаҳмидам, ай шумо мефаҳмем, чизеро ки нафаҳмидем, ай ман мефаҳмем. барои ҳамин бародаро, биёен якдигарро дӯст бидорем, ғамхори якдигар бошем, дилсӯзи якдигар бошем. иншоаллоҳ мо агар ки мо ғамхори якдигар бошем, дӯстдори якдигар бошем, иншоаллоҳ мо ба як ҷое мерасем. дар амони Аллоҳ бошем бародаро, худованд нигаҳбонтон бошад. дар оянда як имрӯз дар радиои Озодӣ як хабар фаҳмидам, як хоҳараки дигар як ним қисми ҷигарша ба модарша дода оператсия кардан. барои доруvoш рости гап сум надоштаянд, доруво қимат будай. мо адресои ҳамун хоҳарака, ҳамун апаву модармона гуфтаистем, агар биёбем иншоаллоҳ мерасонем шумода. бо иншоаллоҳ кӯмак мекунем ҳамун хоҳарда ки мисол дорувоша ҳам ба худша, ҳам ба модарша бихара. дар ҳаққи мо дуо кунам. 50 рубли ҷамъ мекунем, иншоаллоҳ суми ҳамун дору мебирояд. дар ҳаққи мо як дуо кунам басай. дар амони Аллоҳ бошем бародар, худованд нигаҳбонтон бошад.